Дар назарам ким чел туфтеста, ака. Ҳамин нафаҳмидам, ман ягон гаранга ранге ки мегӯ, ягон чира надида, ака, нодида чи ами. Шодӣ, бисёр инсонҳо аҷоибанд, хислати хуб доранд, ана дили беозор доранд, забони беозор доранд. Фаҳмидам, акаву не ки охи даи кори хидмон медоне ки, ака, одами корчалон чақон дар кора, ака. Намедонам, ягон подавона чие инам хеле нигаҳ карда. Шодиҷон, оли ай ҳамада одами бафаҳм, ай ҳамада одами ҳушёр дида бош, ҳамин мешавам. Тамом. Биё, ака, марҳамат. Салом алейкум, раис. Салом, салом, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Чӣ хеле созем? Саломат бош, худат хуби, тинҷӣ? Шукри худо, мешавад. Хуш омадӣ, бигзар, бишӣ. Раҳмати калом. Корро табуд кардӣ охӣ? Аму рафтум, гуфтум ку пеши як усто мерам. Рафтум, ки ӯ бо ёрдамчӣ доштааст, гуфт ки оли ман одам дар кор нестай. Баъд дига гуфтум, як ҷои дига мерам бо корковӣ, ки ин бародар омад, гуфт ки раис хута пурсидестай, биё бирем. Хай, ба хестем, омадем. Хуб кардӣ, нағз кардӣ. Ана, ака, гӯш ку, бародари ман, дар бораи савдо, дар бораи тиҷорат ягон маълумот дорӣ? Не, ман дар бораи тиҷорат умуман маълумот надорам, яки хай инами ҳаму қишлоқ монда, инами картошка, сабзи, пиёз хеле мекорем. Хай, ҳаму зиёдтиша мефурӯшам, навтари фурӯхтагиму, яки хеле савдо кардагӣ нестим. Ростша мегӯм, хеле савдо кардагӣ ман итари савдои, мисол, либосав, хӯрока дар магазин хеле кор кардагӣ нестам. Ҳамаш мешавад, фақат одам ҳаракат куна, хоҳиш дошта боша, ҳалол кор куна. Муҳити кори мо маъқулу чӣ дохӣ? Ҳей, не, зур буда. Ҳамин омадам, даромадам, дарунаш салқин. Мо дар афтоб кор кардагим, ҳамин дар заминои гарм, афтоби сӯхтагӣ фухтагӣ. Иҷа дар ҳама ҷои соя, салқин. Баъд магазин калон буда. Бале, бале, мавзӯи калонай. Ана, ака, гӯш кард. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.